салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нека. Короче, инам тифло дидесен, ай тифло бо бикалондам калонтарай, инам пушида дар дуруни шаҳр қа мегардем. Кани одаморо бинем чӣ хел нигоҳмон мекунанд. دوستان عزیز، وقتی که پول ندارین لوچ قطعی جلوتون یگون کافه ندارین که شرمنده میشین. мепартоем ягон сумӣ. бародар ҳозир я братана занг занам, як камтар кор ада срочка мезанам. Срочни. Мебиё охи. О, мебиём озӣ. Тез биё. Ма Мая туалет равам. ира бақаб. Туалет равам оз мебиём. Мон ҳамиҷа ягон ҷо намегреза. Туалет ба қати кастумут мери ба. Яке хинака ӯ ҷо гуфта намешава. Я дақиқа. День и день опять, ночь на ночь менять, все не так. Адамо ки хичона дар пеши ҷуроҳошон тема мекунанд, типа занҷабили тезан, яки дар хона на самом деле болгарскиян. Брат, соус энҷи куби сохта энҷи ҳамон иштага. Чока насренеста? Ҳеҷ не била кади ангар ҷашну қа кадара партофта била. Чи? Наход барои арӯз шуда насрен та парони. Оз чи бисёр арӯз бисёр наход памиам проблема шуд ки насрен та парони. Биё ғамати хим насрен мас рӯ чи як ягон ҷо абед бире. Абед? Оз я минут. Алло. Ҷона, чӣ хел асалҷон? Ҷигари майта. Гӯш ку ҷон, ози мо қатъиян я ҷура мерем, я ҷо мешинем, абед мекунем, бега барвақтар хона биём. О, кадагим кор бора, ҳама кадагим либосо шутагия. Утикам кадагия. Мусурам бурдум даже. Авқот ҳеҷ гам не ози ман бега барвақтар мерем, авқотам мекунем, усвет мекунем. То тай кор мебиё ки ман хона пона мерум, ҳама коса тавақт тенҷ дар ҷош мешава. О, майли, асалҷон, ман барои чӣ тара дӯст медорам? Ту мара мефаҳмида? Майли ҷон, хай. Бачаи оз чӣ буд? Братан, аки фаҳмиде ки чӣ хали арӯсут намепартояд? Зану нахӯед. Бардор ягон бошед, агар шумо ганда саросем ман ягон ҷо не ки такситон ба ҳазурай. Пеш ба инскон хак брат. Ака, вақт, якам та песарш мегири ака? Ҳозир айкунам. Ҳо, чай бо агар кайш мекади. Айка брат, илтимос тесар ки вақт саросем ай. Куҷо саросем ай ака? Ненда. Ака, ба аниса рафтестам, мефаҳмем гапа, такси ё не? О, такси. О, ҳайш каган чӣ қа мепурсӣ? Братан, акилматри мошин штага телаш намекунӣ? Биё ба. ба ҳамин приколомон ба охир мерасад. Кам видео боша бахшиш, следующий видеороликда нормальни приколҳои тенҷ мекунем. Дастгирӣ кунем бо лайкотон, ҳатман видеоро поделиться кунем. Хай.